Хайр, чӣ хел рӯбарӯи дастгоҳи наворбардорӣ? Фикр мекунам, паси дастгоҳи наворбардорӣ будан беҳтар аст. Муҳаммад Рабӣ пеш аз он ки эҷодкор бошад, беҳтарин бача аст, беҳтарин инсон. Роҳат мекунӣ, вақте ки кори кардаи туро дигарро тамошо мекунанд. Бародарону хоҳарони дур аз ватан, шуморо хонаатон, заминатон, боғатон, мактабатон ва хешовандону наздиконатон интизор. Хизматҳои сарвари давлатамонро мо бояд нодида нагзарем, ки чун хизмати асосиро ҳамин марди бузург карданд. Муҳаммад Рабӣ ҳамчун режиссёр бисёр диди нозук дорад, пухта расидааст. Як хислати миллӣ дорад.